Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир як тамхе шовки фасон омада, гай бори набинка дранг дора нишонтон метиҳам. Рӯзои наздик бо дигар хилош мебиёя. Ҳамина бовар мекунед 650-700 фурӯхта истодан. Ибораки аз сабаби ихтимоновардагӣ. Марҳамат 350 сомонӣ. Муллои макай ина бинед. Аҷои бак доставка дорим, фақат доставка дорим. Бисёр вақт мепурсанд ҷоиш мо куҷо дай. Дӯстони азиз, мо фақат интернет кати кор мекунем, доставка дорим. Дар кор боша гап занед, дар Тоҷикистон куҷоиш дар кора хидмон равон мекунем. Ҳам дар Россия низ доставка ҳаст. Бинед и ҳами ваёи сангое ки ҳозир омадагай нусхаи дилҷигар меган, ина мияй диде хе мезеба санги хамелеон. Бё дигар рангша нишон тием. Я либоса 350 сомонаи. Анаи дигар рангшай. И рангша маҷоиб хушрӯ. Бо аз наздик вақте мебинед, и тамоман мхе сангош блески хушрӯ дора. Хидрш мхе материали қиматӣ, мисол чӣ хеле гуфтам 600-700 сомона метова. Ина марҳамат. Ина дар кор боша. Гап занед. Материалаш медонед шолк меган. Шолкои дубайский меган. Ина хеле наздик. Иш камакак блеск дора. Инеш боша камакак бо дигар хел таракай болош. Ана ин намудаш ҳам 350 сомон. И материалаш креп бамбукай. Афсус ки ами хушрӯви ами хушрӯ наомадест дар видео. Ай наздик беҳад фасонай. Бисёр вақт менависанд духтарако ки мисол сурат мепартоян ай видеои ма. Ҳами материал ҳам ранги ҳамина гуфта сурат мепартоян. Дар ҳақиқат ҳам материало дар телефон бо рангаш безебтарай. Чӣ хеле ки ай пеш мебинӣ аз наздик бо хушрӯтаракан. Хулоса ина кадомаш ки дар кор шед нависед, доставка ҳаст. Боқӣ саломат бошед. Хай.